و فتح و نصرت غروب صبح دانایی کتاب مقامات امنیت باید بیش از هر وقت دیگر هوشیار باشند. سیر و مسائل سیاحت برای اقتصادی، صنعتی و جهانگردانی کشاورزی و علم اجتماعی فروغ معرفت محبوب راهنمای ما جامعه تاجیکستان آزاد و صاحب اختیار. دوست باشید، اتفاق باشید، شکرانه همین دولت کنید، شکرانه همین سرزمین کنید، شکرانه کنید که چنین وطن عزیز و محبوب دارید. ассалому алайкум бинандаҳои азизу гиромӣ, нашри муфассали барномаи иттилооти ахборро мустақиман аз телевизиони Тоҷикистон пешниҳод менамоем. 16 июн президенти ҷумҳурии Тоҷикистон пешвои миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон барои иштирок дар ҳамоиши сарони давлатҳои Осиёи марказии Чин вориди шаҳри остонаи ҷумҳурии Қазоқистон шуданд. 16 июн президенти ҷумҳурии Тоҷикистон пешвои миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон барои иштирок дар ҳамоиши сарони давлатҳои Осиёи марказӣ Чин вориди шаҳри остонаи ҷумҳурии Қазоқистон шуданд. Дар фурудгоҳи байналмилалии ба номи Нурсултон Назарбоев президенти ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмонро сарвазири ҷумҳурии Қазоқистон Олҷас Бектенов ва дигар намояндагони воломақом гарму самимӣ истиқбол гирифтанд. Ба ифтихори меҳмони олиқадр майдони фурудгоҳ бо парчамҳои давлатӣ оро ёфта, қаровули фахрӣ саф ороста буд. ҳабдаҳуми июн президенти ҷумҳурии Тоҷикистон пешвои миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон дар шаҳри остонаи ҷумҳурии Қазоқистон дар доираи ҳамоиши дуюми Осиёи марказӣ Чин бо раиси ҷумҳурии мардумии Чин муҳтарам Си Ҷинпин мулоқот намуданд. Дар вохӯри вазъ ва дурнамои рушди муносибатҳои Тоҷикистону Чин баррасӣ гардид. президенти кишвари мо муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон таъкид доштанд ки сафари таърихии давлатии шумо ба Тоҷикистон уфуқҳои нави шарикии ҳамаҷонибаи стратегии ду кишварро боз кард. таъкид гардид ки Тоҷикистон сатҳи шарикии стратегии ҳамаҷониба бо Чинро баланд арзёбӣ менамояд. раиси ҷумҳурии мардумии Чин муҳтарам Си Ҷинпин аз сафари давлатии худ ба Тоҷикистон ки соли гузашта ҷараён дошт бо қаноатмандӣ ёдовар шуда изҳори боварӣ намуданд ки татбиқи натиҷаҳои он барои ҳарду ҷониб самарабахш хоҳад буд. раиси Чин ба ташаббусҳои ҷаҳонии Тоҷикистон дар соҳаи обу иқлим баҳои баланд дода сарвари давлати моро бо баргузорсозии бо самари нахустин конфронси байналмилалӣ доир ба ҳифзи пиряхҳо табрику таҳният гуфтанд. муҳтарам Си Ҷинпин ҳамчунин таъкид доштанд ки Чин минбаъд ҳам рушди ҳамаҷониба ва таҳкими истиқлоли давлатии Тоҷикистонро дастгирӣ хоҳад кард. ба масоили густариши ҳамкории тиҷоративу иқтисодӣ ва сармоягузорӣ аз ҷумла дар самтҳои саноат, энергетика, нақлиёт, коммуникатсия ва кишоварзӣ таваҷҷӯҳи зиёд зоҳир гардид. аз рушди ҳамкории минтақаҳои ду кишвар изҳори қаноат карда шуд. гуфта шуд ки дар сохтори гардиши савдои хориҷии Тоҷикистон саҳми Чин ҳудуди зиёда аз 20%-ро ташкил медиҳад. дар робита ба рушди соҳаи кишоварзии мо тавассути ҷорӣ намудани технологияҳои инноватсионӣ изҳори ҳавасмандӣ карда шуд. таъкид гардид ки ҳоло дар Тоҷикистон зиёда аз 700 ширкат бо сармояи чинӣ дар соҳаҳои мухталифи иқтисодиву иҷтимоӣ амал мекунад. бо назардошти рушди босуръати саноат, бунёди паркҳои муштараки технологии саноатӣ, инчунин IT марказҳои илмиву тадқиқотӣ амри муҳим дониста шуд. ташкили корхонаҳои муштарак бо ҷалби сармояи чинӣ оид ба истеҳсоли мошинҳои барқӣ, панелҳои офтобӣ, дорусозӣ ва саноати химия дар Тоҷикистон зарур шумурда шуд. таъсиси ширкати лизингии Тоҷикистону Чин самти ояндадори ҳамкорӣ номида шуд. доир ба рушди муносибатҳо дар соҳаи маориф аз ҷумла ҷудо кардани бурсияҳо барои донишҷӯёни тоҷик
بخش‌های تندرستی و رابطه‌های فرهنگی و گومانیتری تبادل اندیشه صورت گرفت. هر دو جانب آغاز پروازهای مستقیم مسافرکشانی میان دوشنبه و پکین را رویداد مهم ارزیابی نمودند. از برگزاری روزهای فرهنگ چین در تاجیکستان در سال روان استقبال کرده شد. سطح بلند همکاری کشورها در چارچوب سازمان همکاری شانگهای و همایش آسیای مرکزی چین تاکید گردید. جانب‌ها برای تقویت منبع همکاری در سمت تأمین امنیت علاقمندی خود را تاکید داشتند. از روی نتیجه ملاقات سران دولت‌های تاجیکستان و چین یک قطار سندهای نوی همکاری به امضا رسید. سازشنامه میان حکومت جمهوری تاجیکستان و حکومت جمهوری مردمی چین درباره همکاری در ساحه مالکیت ذهنی، برنامه همکاری تجارتی و اقتصادی میان حکومت جمهوری تاجیکستان و حکومت جمهوری مردمی چین برای دوره تا سال 2030، یادداشت تفاهم میان وزارت کارهای خارجی جمهوری تاجیکستان و وزارت کارهای خارجی جمهوری مردمی چین اوید به تأسیس مکانیزم مکالمه استراتژی سطح وزیران کارهای خارجی. یادداشت تفاهم اوید به تحکیم همکاری در ساحه ذهن صنعی میان اگنتی اینواسیون و تکنولوژی‌های رقمی نزد پرزیدنت جمهوری تاجیکستان و کمیته دولتی رشد و اصلاحات جمهوری مردمی چین. یادداشت تفاهم اوید به همکاری میان نشریه حکومت جمهوری تاجیکستان نارودنایا گازتا و کارپوراسیای رسانه‌ای چین و سازشنامه اوید به استقرار نمودن مناسبت‌های برادرشهری میان ولایت سوغد جمهوری تاجیکستان و مضافات شنسی جمهوری مردمی چین. 17 ایون پرزیدنت جمهوری تاجیکستان پیشوای ملت محترم امامعلی رحمان در شهر آستانه جمهوری قزاقستان در همایش دوم آسیای مرکزی چین اشتراک و سخنرانی نمودند. پرزیدنت کشور ما محترم امامعلی رحمان تاکید داشتند که تحکیم منبع مکالمه سیاسی در چهارچوب همایش امروزه می تواند در رسیدن به تمام هدفهای سازنده ما در سطح منطقوی و جهانی نقش مؤثر گذارد. تاکید گردید که همکاری اقتصادی بی‌شبهه یکی از عنصرهای اساسی رابطه‌های سودبخش می باشد. در این سمت ما با تطبیق لایحه‌های مشترک به تحکیم منبع شریکی بسیار جنبه تجارتی و اقتصادی ما نگرانده شدند اهمیت خاصه می‌دهیم. اظهار داشتند پرزیدنت کشور ما محترم امامعلی رحمان. بخش‌های انرژتیک از جمله رشد انرژتیک سبز، صنعت، کارکرد مینرال‌های مهم، نقلیات، وسیع کردن دالان‌های ترانزیتی و نقلیاتی و حمل و نقل بار، همچنین رشد کشاورزی از سمت‌های مهم همکاری کشورها نامیده شد. در برابر این محترم امامعلی رحمان توجه سران دولت‌های اشتراکدار همایش را به مسئله رشد پیوست رقمی کنانی از قبیل جاری نمودن مدل‌های اینوواسیونی تجارت از جمله تجارت الکترونی همچون عامل تأثیربخش روابط تجارتی و اقتصادی جلب نمودند. پرزیدنت کشور ما محترم امامعلی رحمان دورنماهایی را که به شرافت رشد تکنولوژی‌های رقمی و جاری نمودن ذهن صنعی برای اقتصادیات کشورهای ما گشوده می‌شوند مهم ارزیابی نمودند. وابسته به این محترم امامعلی رحمان از پیشنهاد تشبث تاجیکستان در ماه سپتامبر سال 2024 درباره قبول قطعنامه مخصوصی مجمع عمومی سازمان ملل متحد اوید به نقش ذهن صنعی برای فراهم آوردن امکانیت‌های نوی رشد یادآور شدند. گفته شد که تطبیق لایحه‌های مشترک در سمت رشد منبع همکاری نقلیاتی و لوجستیکی در منطقه، سوداگردانی رسمیات حمل و نقل مولتی مدلی بارها و افزایش حجم سودای متقابلا نیز به رشد اقتصادی منطقوی تکانی پرقوت خواهند داد. رهبر دولت ما محترم امامعلی رحمان تشبث تهیه برنامه‌های رشد کلاسترهای صنعتی کمپلکس ها را که برای جلب سرمایه و تکنولوژی هوسمندگردانی محلی سازی استحصالات شرایط علاوگی فراهم می‌آورد جانبداری نمودند. در همایش پرزیدنت کشور ما محترم امامعلی رحمان همچنین برای پیشبرد روند دوشنبه اوید به حفظ پیریخ‌ها جهت تأمین رشد استوار همکاری منبع در این ساحه اندیشه‌رانی نمودند.
таъмини амнияти озуқаворӣ, тавсеяи иқтидори содироти минтақа ва логистикаи таҳвили маҳсулоти кишоварзӣ, ташаккули иқтисоди сабз дар минтақа, инчунин ҳамоҳангсозии меъёрҳои фитосанитарӣ ва байторӣ аз мавзӯъҳои муҳими суханронии роҳбари давлати мо буд. муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон ҳамчунин масъалаҳои таҳкими ҳамкории судмандро дар соҳаҳои фарҳангию гуманитарӣ, аз ҷумла илму маориф, баландбардоштани нақши ҷавонон дар ҷомеа, сайёҳӣ ва дигар самтҳои афзалиятнокро зарур арзёбӣ намуданд. таҳкими сулҳу суботи пойдор ва зиндагии осоишта дар минтақа ва атрофи онро сарвари давлат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон яке аз ҳадафҳои асосии ҳамкории бисёрҷониба номиданд. сарвари давлати мо муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон иброз доштанд ки мо ҷонибдори таҳкими минбаъдаи ҳамкорӣ дар ин самтҳо با مقصد به دست آوردن شرایط معتدل و پیشگویی شونده بیرونه در اطراف کشورهایمان به خاطر نیکواحوالی نسل‌های حاضره و آینده هستیم. در فراورد سخن پرزیدنت کشور ما محترم امامعلی رحمان اظهار باوری نمودند که نتیجه های چاره‌بینی امروزه با موفقیت و پرثمر خواهد بود. در همایش که با اشتراک سران همه دولت‌های آسیای مرکزی و چین جریان گرفت، مهمترین مسائل وابسته به رشد همکاری مشترک بررسی گردید. رئیس جمهوری مردمی چین آمادگی و علاقمندی کشورش را به رشد همه‌جانبه همکاری با کشورهای آسیای مرکزی تاکید نموده، از جمله اظهار داشتند که آسیای مرکزی یکی از سمت‌های افضلیت‌ناک والای سیاست خارجی چین میباشد. او همچنین اظهار داشت که چین آماده است تجربه و تکنولوژی‌های خود را برای رشد کشورهای آسیای مرکزی دسترس نماید. در فراورد همایش به طور فاصله‌ای مرکز همکاری در چهارچوب آسیای مرکزی چین افتتاح یافت. از روی نتیجه کار همایش دوم آسیای مرکزی چین یک قطار سندهای مهم از جمله پیمان همسایگی ابدی، دوستی و همکاری و اعلامیه آستانه به امضا رسید. боз як қадами устувор барои тақвияти ҳамкориҳои дуҷониба байни ҷумҳурии Тоҷикистон ва ҷумҳурии мардумии Чин дар самти авиатсияи гражданӣ гузошта шуд. 16 июн дар масири Пекин-Душанбе Пекин хатсайри мустақими ҳавоӣ эфтитоҳ гардид. аввалин парвоз аз пойтахти ҷумҳурии мардумии Чин шаҳри Пекин ба пойтахти ҷумҳурии Тоҷикистон шаҳри Душанбе сурат гирифт. Исмоил Соҳибназарён ва Баҳодури Қурбон гузориш медиҳанд. навиди пайвандии шарикӣ дар роҳи густариши ҳамкориҳо дар ҷодаи амалишавии ҳадафҳо. дар заминаи ҳамкориҳои дуҷонибаи ҷумҳурии Тоҷикистон ва ҷумҳурии мардумии Чин масири ҳавоии Пекин-Душанбе Пекин ифтитоҳ ёфт ки 16 июн аввалин мусофиронаш озими шаҳри Душанбе шуданд. ин тадбир дар доираи як тарҳи ду давлат ҷумҳурии Тоҷикистон ва ҷумҳурии мардумии Чин дар заминаи сиёсати созандаи роҳбарони ҳарду давлати ҳамсояву дӯст, президенти ҷумҳурии Тоҷикистон пешвои миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон ва раиси ҷумҳурии мардумии Чин муҳтарам Си Ҷинпин амалӣ гардид. аввалин парвоз дар масири Пекин-Душанбе Пекин тариқи ҳавопаймои Боинг 787 ширкати ҳавопаймоии China Southern Alliance сурат гирифт. таъкид шуд ки тай солҳои охир дар заминаи шарикии стратегӣ ҳамкориҳои бисёрҷониба байни ҷумҳурии Тоҷикистон ва ҷумҳурии мардумии Чин густариш меёбад ва ифтитоҳи хатсайри нав дар масири Душанбе Пекин-Душанбе имконияти иловагӣ барои тавсияи минбаъдаи робитаҳо дар соҳаҳои нақлиёт, иқтисод, тиҷорат, фарҳанг ва сайёҳӣ маҳсуб меёбад. инчунин ин тадбир дар доираи ҳамкориҳои ду кишвар барои рушди муносибатҳои минтақавӣ нақши муҳим хоҳад гузошт. Открытие рейса по маршруту Пекин-Душанбе является стратегическим шагом для авиакомпании China Southern Airlines для укрепления дружественных связей между Китаем и Таджикистаном. С углублением сотрудничества между двумя странами все больше пассажиров путешествует между Китаем и Таджикистаном. Новый рейс создает удобный воздушный мост между двумя столицами, сокращает время пути, повышает транспортную эффективность и снижает затраты на поездку. Кроме того, мы будем активно привлекать туристические потоки, способствуя тому, чтобы больше путешественников смогли посетить Китай, прикоснуться к его многовековой культуре и разделить достижения развития страны. Это направление откроет новые возможности как для туризма, так и для культурного обмена между народами двух государств.
бояд тазаккур дод ки тавсеяи парвозҳо байни тоҷикистон ва чин яке аз самтҳои муҳими ҳамкории дуҷониба дар соҳаи авиатсияи гражданӣ маҳсуб ёфта ифтитоҳи хатсайри нави мустақим байни шаҳрҳои Душанбе ва Пекин бо ҳавасмандии ҳарду ҷониб моҳи июли соли 2024 дар доираи сафари давлатии раиси ҷумҳурии мардумии чин ба тоҷикистон мавриди баррасӣ қарор гирифта буд ва инак дар муҳлати муайяншуда фаъолияти хатсайри мазкур ба роҳ монда шуд. طبق реҷаи муайян гардида минбаъд парвозҳои мустақими ҳавоӣ дар масири Душанбе Пекин Душанбе ҳафтаи 2 маротиба рӯзҳои сешанбе ва шанбе амалӣ карда мешаванд. вақти парвоз аз як тараф 7 соатро дар бар мегирад. 17 июн сарвазири ҷумҳурии тоҷикистон Қоҳир Расулзода бо директори минтақавии Бонки ҷаҳонӣ дар Осиёи Марказӣ Татьяна Проскурякова мулоқот намуд. Сарвазири Тоҷикистон ба Татьяна Проскурякова ки ваколатҳояш ба ҳайси директори минтақавии Бонки ҷаҳонӣ дар Осиёи Марказӣ анҷом ёфт, барои ҳамкории самарабахш бо ҷумҳурии Тоҷикистон изҳори сипос намуд. Дар мулоқот вазъи кунунӣ ва дурнамои ҳамкории молиявии ҷумҳурии Тоҷикистон ва Бонки ҷаҳонӣ баррасӣ гардид. ضمن وخوری توجه اساسی به تقویت همکاری در ساحه انرژتیکا از جمله ساختمان نیروگاه برقی آبی راغون ظاهر کرده شد. ادامه اخبار رسیدن به استقلال انرژتیکی و در این زمینه تامین رشد استواری اقتصادی ملی یکی از هدفهای مهم و استراتژی حکومت جمهوری تاجیکستان است که زینه به زینه با بنیاد و فعالسازی اقتدارهای خرد و بزرگ گیدروانرژتیکی و شبکه‌های تقسیمات برق تطبیق می‌گردد. روند مکمل سازی انفراساختار، استحصال برق و تامین آن به هر خانه‌دان یکی از افضلیت‌های مهم در این سمت دانسته می‌شود. فخرالدین محمد یوسف موضوع را شرح می‌دهد. نظام انرژتیکی و دورنمای آن در سالهای صاحب استقلالی جمهوری تاجیکستان در سمت تطبیق سیاست انرژتیکی با موفقیت‌های بی‌نظیر از جمله بنیاد نظام یگانه و به کار انداختن اقتدارهای بزرگ گیدروانرژتیکی نائل گردید. تحقیقات اساسی اقتدار اقتصادی هر دولت از رشد ساحه انرژتیک وابسته می‌باشد، زیرا پیشرفت اقتصادیات و اجتماعیات عموماً جامعه به انکشاف ساحه انرژتیک غیر امکان است. محض با تلاش‌ها و تشبث اساسگذار صلح و وحدت ملی پیشوای ملت پرزیدنت جمهوری تاجیکستان محترم امامعلی رحمان در سمت رسیدن به استقلالیت کامل انرژتیکی نقشه‌های مکمل طرحریزی گردیده. در زمینه آن نیروگاه‌های برق آبی از جمله سنگتودا 1 سنگتودا 2 فعالگردانی 2 اگریگات نیروگاه برق آبی راغون، مرکز دوم برق و گرمایدهی دوشنبه و صدها نیروگاه‌های خرد برق آبی ساخته به استفاده داده شده. در این مرحله اقتدارهای موجوده نیز تجدید گردیدند. حالا دورنمای ساحه انرژتیک در تاجیکستان نیک ارزیابی می‌شود و برای رسیدن به نشانده‌های باز هم بلند و تا به انتقال دهنده نیروی از جهت اکولوژی تازه در منطقه تبدیل یافتن کشور تدبیرهای مؤثر اندیشیده باید شوند. در دایره نقشه حکومت جمهوری تاجیکستان در رشد انرژتیک لایحه‌های زیاد عملی گردیده، نیروگاه‌های برقی آبی بنیاد گردیده و زمینه تامینات اهالی با انرژی گرمی شد و امروز در جهان مشکلات تامینات با انرژی الکتریکی به یک مرحله گلوبالی یا عمومی جهانی تبدیل یافته است و استفاده عاقلانه و کم کردن تلفات در جریان استحصال، انتقال، تقسیمات و استفاده انرژی الکتریکی را مفهوم صرفه‌جویی انرژی افاده می‌نماید. پرداخت سریع مبلغ برق استفاده شده، مناسبت درست و صرفه‌کارانه با نیروی برق، پیشگیری تلفات آن و با این وسیله سهم گذاشتن در تحکیم هدف مهم و استراتژی مملکت در عموم مساعدت به استقلالیت انرژتیکی رسالت شهروندی هر یک فرد به شمار می‌رود، زیرا صفت تأمینات با برق در بسیار موارد از مسئولیت و معرفت استفاده بری آن وابستگی دارد. با مقصد بالان برداشتن سطح صفت خدمت‌رسانی در ساحه برق و کم نمودن تلفات نیروی برق 2 اپریل سال جاری مجلس نمایندگان مجلس عالی جمهوری تاجیکستان
қонуни навро дар бораи ғайриқонунӣ истифода намудани нерӯи барқ ва худсарона пайваст шудан ба таҷҳизотҳои ченкунандаи барқ ба тасвиб расонд ки ин барои кам кардани талафоти нерӯи барқ кӯмаки зиёдеро мерасонад. пурзур намудани ҷазо нисбати он ҳуқуқ вайронкунандагон ё ин ки қонуншиканоне ки ғайриқонунӣ истифодаи нерӯи барқро баро мемонанд бисёри аксари вақти аст ва албатта ки ин як чораи муҳиме баҳри амалӣ сохтани ин ҳадафи калидии стратегӣ хоҳад буд. истеъмолкунандагон шаҳрвандони кишвар ин иқдомро бо як фаҳмиш қабул мекунанд, чунки ин албатта баҳри танҳо нафароне равона карда мешавад ин ҷазо ки албатта қонуншиканӣ мекунанд. дар марҳилаи рушд амалишавии лоиҳаҳо дар соҳаи энергетика имкон дод ки ҳаҷми истеҳсоли нерӯи барқ дар кишвар афзоиш ёфта сифати таъминоти он низ нисбатан беҳтар гардад. дар соҳаи энергетикаи кишвар таъмини пурраи талаботи мамлакат бо нерӯи барқ ва гармӣ дар фаслҳои тирамоҳу зимистон тавассути барқарор намудани иқтидорҳои мавҷуда, истифодаи манбаъҳои алтернативии истеҳсоли қувваи барқ ва ба кор андохтани иқтидорҳои нав, инчунин татбиқи сиёсати самараноки сарфаи нерӯи барқ ва паст кардани талафоти он муҳим буда аз истифодабарандагон низ масъулияти ҷиддиро тақозо мекунад. инак иқдоми муассир пешгирии талафоти нерӯи барқ ва истифодаи ғайриқонунии он дар кишвар сифатан беҳтар хоҳад шуд. ҳамакнун бартараф кардани масъалаҳои ҳалталаби соҳаи энергетика, хусусан комилан беҳтар намудани таъминоти нерӯи барқ ба аҳолии мамлакат ва соҳаҳои иқтисоди миллӣ тавассути ҷоринамоии назорати ба ҳисобгириву истифодаи дурусти нерӯи барқ сифатнок таъмин мегардад. дар ин маврид барои таъмини раванди муносибати дуруст бо барқ дар қонунгузории мамлакат ҷавобгарӣ низ пешбинӣ гардида ҷараёни истифодаи нерӯи барқ ба танзим дароварда хоҳад шуд. боғдорӣ яке аз самтҳои муҳими соҳаи кишоварзӣ маҳсуб ёфта, баҳри рушди минбаъдаи он аз тарафи ҳукумати мамлакат пайваста тадбирҳои мушаххас андешида мешавад. кишоварзони ноҳияи Фархор бахусус боғпарварон аз шароити фароҳам буда изҳори ҳавасмандӣ карда имрӯзҳо ба ҷамъоварии ҳосили боғот машғул ҳастанд. таваҷҷӯҳ намоед. ҷиҳати беҳтару хубтар гардидани сатҳи некуаҳволии сокинон ва ба танзим даровардани нархи меваҳои тару тоза дар бозорҳои истеъмолии шаҳру ноҳияҳои мамлакат, хоҷагидорони ноҳияи Фархор баробари чорводорию сабзавоткорӣ ба бунёди боғу тогзорҳо низ мароқи хос зоҳир менамоянд. дани замина кишоварзони ҷомати деҳоти хутани ноҳия ба боғпарварӣ майли беандоза доранд. хоҷагии деҳқонии боғи нодир воқеъ дар ҷомати деҳоти мазкур аз зумраи хоҷагиҳоест ки дар рушди соҳаи кишоварзӣ бахусус боғдорӣ ва полизию сабзавоткорӣ саҳми назаррас дорад. хоҷагии мазкур дар майдони беш аз 70 гектар замин боғ бунёд намудааст ки зиёда аз 10 сол мешавад аз дарахтони боғ ҳосили фаровон мерӯёнанд. чанд рӯз боз ин ҷониб самараи меҳнати хоҷагидорон ҷамъоварӣ гардида истодааст ки зиёда аз 50 нафар сокинони гирду атроф ба кори мавсимӣ ҷалб шуданд. дар ҷамъияти Хутан 276 хоҷагии деҳқонӣ мавҷуд мебошад. 32 хоҷагиаш боғпарварӣ мебошад. дар ҳар як хоҷагии деҳқонӣ зиёда ай 10 намуди ниҳол парвариш кардагианд. боғҳо ҳосили нағз дода истодааст. айни замон дар ҳудуди ҷамъият меваи олу ва зардолу ҷамъоварӣ карда шуда истодааст. аксарияти ҳосили ба содирот равона карда мешавад. тавре иттилоъ дода шуд, парвариши ҳама намуди дарахтони мевадиҳанда ва зироатҳои кишоварзӣ дар хоҷагиҳои деҳқонии ноҳияи Фархор бо риояи меъёрҳои агротехникӣ ба роҳ монда мешаванд. ғарқи ҳосил будани дарахтон ва ҷамъоварии ҳамарӯзаи ҳосили он собитгари ин гуфтаҳо мебошанд. дар ноҳия барои сари вақт ва беталаф ҷамъоварӣ намудани ҳосили дарахтони мевадиҳанда фаъолияти коргоҳи мевахушкунӣ аз масоили муҳим маҳсуб меёбад. бо ин дар назар дошт, заҳматкашони хоҷагии деҳқонӣ баҳридини ноҳияи Фархор коргоҳи хурди мевахушкунӣ бунёд намуданд ки ҳамасола дар мавсими ҷамъоварии ҳосил самараи меҳнати худ ва дигар хоҷагиҳои боғпарварии ҳудуди ноҳияро коркард менамояд. дар 2 гектар замин боғ дорем. дар ҳамин замини боғ мо зиёда ай 6-7 намуд зардолу дорем барои коркарди меваи хишк. баъд олчабандак дорем, сев, нок, ҳамаи дарахтора қариб дорем. ҳамунҷа оилавӣ кор кардистем. ин ҳозир маҳсулотро бароварда аяла хоқ кистем барои таъмин намудани бозори дохилӣ хели ноҳия. зиёда ай 6 сола ки мо дар ҳамин коргоҳи мавсимии худ ҳамин меваҳора гирифта коркард мекунем. дар ин коргоҳи хурди мевахушкунӣ баробари коркарди меваҳои хуштам, инчунин дар мавсими ҳосилғондорӣ наздики 10 нафар сокинони маҳаллӣ бо ҷойи кори мавсимӣ таъмин карда мешаванд ки сатҳи зиндагии худро баланд мебардоранд. бештари маҳсулота аз боғи ҳамин худмон мекунем.
بعد خیلی دیگه خوجگی‌ها هم تکلیف میکنیم میان امیورا نوبت خطی کار کرده میدیم در موسم زیاده 7-8 اویله صاحب جای کار میشه خیلی وابسته به حوصله چند قدر خوب باشه زیاد باشه همون قدر کارگر زیاد است. با مقصد رسیدن به یکی از هدف‌های استراتژیکی حکومت مملکت تامین امنیت عضوقواری یکچند برنامه‌های رشد بخش‌های گوناگون ساحه کشاورزی از جمله درباره رشد ساحه بوغتوک پروری و سیتروس پروری قبول گردیده در این زمینه کشاورزان به نتیجه‌های نظررس نائل گردیده ایستادند. این است که سال اصل میدان باغات در حدود ناحیه فرخور وسیع گردیده از این حساب خواجگیداران معیشت بیشتر اقتصادی به دست می‌آورند و در تامین اهالی با محصولات غذایی دسترسی کارخانه‌های کارکرد با اشیاء خام افزایش اقتدار صادراتی و تأسیس دادن جایهای نویکاری حصه چشم‌رس می‌گذارند. اندرشو سیدعلی زاده، سعید حمیدی شریف، ناحیه فرخار، اخبار. кишоварзони ноҳияи вахш ҳар қида замини корамро самаранок оқилона истифода намуда дар як мавсим то 3 ҳосил ба даст меоранд. ба ин васила онҳо дар таъмини фаровонӣ бозори истеъмолӣ саҳми муносиб мегузоранд. ҳамзамон сокинон қидаҳои назди ҳавлигии хешро низ мақсаднок истифода карда бо ба даст овардани ҳосили дилхоҳ сатҳи даромаднокии оилаашонро беҳтар менамоянд. самандар шоев ва искандари саид гузориш медиҳад. мутахассисони соҳаи кишоварзӣ нашъунамои хуби зироату сабзавотро дар сари вақт ва дуруст ба роҳ мондани агротехникаи кишту парвариш медонанд. усули кишти зери плёнкаи пахта манфиатбор буда нисбат ба майдонҳои кушод барвақттар нашъунамо гирифта ҳосилнокиаш низ беҳтар арзёбӣ мегардад. таври масъулин иттилоъ доданд дурнамои кишти пахта дар ноҳия 9530 гектарро ташкил дода аз он 1350 гектарашро зери плёнка дар бар мегирад. агар дар як қисмати мазраъҳо зироати кишти аввал нашъунамо дошта бошад дар дигар хоҷагиҳои деҳқонӣ ҷамъоварии ҳосили кишти такрорӣ идома дорад. раванди киштикор кишти асосии зироатҳое ки аз ғалладонагиҳо сар карда то хӯроки чорва пурра 16846 гектар замин пурра кишт шуда буд. аллакай ҳосили ғаллагиҳо гандуми ҷав пиёз картошка қаламфиру булғорӣ бодиринг помидор ҷамъоварии ҳосили идома дорад. аз кишти асосӣ дар ноҳия ягон ваҷаб замин холӣ мондагӣ нест. аллакай дар бахши ҷамъияти зиёда 3200 гектар замин аз кишти якум пурра озод шуд. мақсад дорем ки ба ҳамаи ҳамин замин кишти такрорӣ гузаронем. хоҷагии деҳқонӣ ба номи фарҳод қосими ҷамоати деҳоти ваҳдати ноҳия давоми як ҳафта аст ки ба ҷамъоварии ҳосили картошка оғоз намуда то инҷониб наздики 2 тонна ҳосил ба даст овардаанд. дар ҷамоати деҳоти ваҳдат 3700 гектар замини кишоварзии обӣ мавҷуд аст. аз он ҷумла мо имрӯз дар деҳаи султонободи ҷамоати деҳоти ваҳдат ҳузур дорем ки чӣ ки ба шумо маълум аст имрӯз мардум ба ҷамъоварии ҳосили картошка машғул мебошанд. ҳосил хеле хуб шудааст ки ҳамарӯза деҳқонон бозорҳои гирду атрофро бо картошка таъмин менамоянд. дар ҳамин баробар сокинони ноҳия қидаҳои назди ҳавлигиро низ пурмаҳсул ба кор бурда дар он зироату сабзавоти гуногунро ба роҳ мемонанд. маҳмадносир каримов сокини ҷамоати деҳоти ваҳдат дар ихтиёри худ 20 сотиқ замин дошта онро самараноку оқилона истифода мебарад. дар қитъаи назди ҳавлигии худ зироатҳои гуногун аз ҷумла помидору бодиринг ғалладонагӣ ва полизиҳоро кишту парвариш намудааст ки айни замон боровар гардидаанд. таҳкидҳои ҷаноби олия ки 2 сол маҳсулоти хӯрокара захира кунӣ замина хуб истифода баре оқилона истифода баре мо инами маҳсули кори деҳқонимона ки қатъиамо аҳли оиламу мисол истифода мебарем истеъмол мекунем зиёдтиша ба бозор мебарем дига маҳсулотонро мехарем харидорӣ мекунем. таъкидҳои пешвои миллат муҳтарам эмомалӣ раҳмон дар самти истифодаи оқилонаи ҳар қитъа заминро сокинони ҷамоатҳои деҳоти ноҳияи вахш ҷонибдорӣ намуда заминҳои дар ихтиёр доштаашонро дуруст ба кор мебаранд. ҳамзамон аз ҳисоби дастранҷи худ ҳам сатҳи рӯзгорашонро беҳтар менамоянд ва ҳам бозорҳои гирду атрофро бо маҳсулоти тару тозаи кишоварзӣ ғанӣ мегардонанд. заминҳоро хуб истифода бари ҳаматарафа саманаро истифода бари мақсад миёви ягон чиз захира барои замистон мекунем. мо ин ҳамин назди ҳавлигӣ мо ин ҳамаи чихеле ки дидаисуди масалан ина лубиё ина хута ина савзия помидора бодиринга ҳамин чизоро мекорум. дар ҳамин шабу рӯз хоҷагиҳои чорвопарварии ноҳия баҳри бемушкилӣ гузарондани фасли сармо ба ҷамъоварӣ ва захираи хӯроки чорво машғул гардиданд.
ҳамин тавр ҷамъоварӣ ва захиракунунии хӯроки чорво дар ноҳия идома дошта, хоҷагидорон боварӣ доранд ки баҳри бемаъмуният сипарӣ намудани давраи тирамоҳу зимистони дар пеш истода илова ба дурнамо хӯроки дурушту ширадор захира менамоянд. Самандар Шоев, Искандари Саид, ноҳияи Вахш, Ахбор. дар шаҳри Конибодон барои таъмини кишоварзон бо оби полезӣ тадбирҳои зарурӣ амалӣ гардида, ин раванд баҳри рушди фаъолияти хоҷагидорон ва истеҳсоли маҳсулоти гуногун мусоидат хоҳад кард. идомаи мавзӯъ дар гузориши Собир Аюбӣ ва Саҳбони Қурбон. аҳли заҳмати хоҷагиҳои кишоварзии шаҳри Конибодон ҷиҳати иҷрои дастуру супоришҳои асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ пешвои миллат президенти ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон оид ба истифодаи оқилонаву самараноки замин, гирифтани ҳосили баланд, таъмини амнияти озуқавории мамлакат бо дилгармӣ дар замин кор карда истоданд. ин аст ки аҳли меҳнати хоҷагиҳои кишоварзии шаҳр зироатҳои гуногунро киш намуда, парвариш намуда истоданд. аз ҷумла дар масоҳати зиёда аз 5000 гектар кишти пахта роҳандозӣ гардида, алҳол нашъунамои хуб дорад. дар ин радди фаъолияти идораи давлатии беҳдошти замин ва обёрии шаҳр бобати беҳтар намудани вазъи инфраструктури соҳаи обрасонӣ ва таъмини талаботи хоҷагиҳо бо оби полезӣ назаррас арзёбӣ мешавад. зеро сари вақт ва босифат таъмин намудани заминҳои кишоварзӣ бо об заминаи хубест барои деҳқонон дар рӯёнидани ҳосили фаровон. дар ҳудуди шаҳри мо 25138 гектар заминҳои кишоварзӣ вуҷуд дорад. барои мавсими обёрии кишоварзӣ корҳои назаррасро иҷро карда истодааст. ҳоло оби полезӣ аз сарчашмаҳо, канали калони Фарғона ва дарёи Исфара таъмин шуда истодааст. аз он ҷумла 7 пойгоҳи обкашӣ аз дарёи Сирдарё таъмин шуда истодааст. мо асосиатсияҳои истифодабарандагони об ки 8 адад ҳастанд, мо обро таъмин карда истодаем ва онҳо низ хоҷагиҳои деҳқонии худ дар ҳудуди худашон будагӣ обро истифода бурда таъмин карда истодаанд. ҳоло мо аз канали калони Фарғона 8 кубометр сония ва аз дарёи Исфара 5 кубометр об гирифта истифодабарандагони обро таъмин карда истодаем. бояд тазаккур дод ки дар заминаи дастуру супоришҳои пешвои миллат президенти ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон солҳои охир як қатор лоиҳаҳои муҳим дар самти таъмини деҳқонон бо оби полезӣ амалӣ гардиданд. айни замон пойгоҳҳои обкашии Маҳрам 1 ва Истиқлол фаъолияти босамар дошта, тавассути ин пойгоҳҳо об аз шохоби дарёи Сир ба заминҳои ҷамоатҳои Лоҳутӣ ва Кӯҳандиёр, деҳаҳои Сомониён, Кӯчкак, Файзборд, Бекобод расонида мешавад. дар натиҷа ба гуфтаи мутахассисон нашъунамои зироатҳо аз ҷумла пахта хуб буда, гузаронидани саривақтии корҳои агротехникӣ ва коркарди байниқаторӣ заминаи хубро барои нашъунамо фароҳам овардааст. кишоварзону хоҷагидорони шаҳри Конибодон талош бар он доранд ки бо истифодаи самараноки замин ва заҳмати софдилонаи хеш дар фаровонии маҳсулоти истеҳсоли худӣ ва амнияти озуқавории мамлакат ҳиссагузор бошанд. Собир Аюбӣ, Саҳбони Қурбон, шаҳри Конибодон, Ахбор. ободониву созандагиҳои ҷашнӣ дар шаҳри Саравшан вусъати тоза дорад. тибқи иттилои масъулин то имрӯз бештар аз 70% иншоот ба муносибати ҷашни бузурги миллии 35-солагии истиқлоли давлатии ҷумҳурии Тоҷикистон таррезӣ шуда мавриди истифода қарор гирифтанд. дар иншооти боқимонда корҳои сохтмону таъмир бо авҷи тоза идома дошта, дар ин самт ягон монеа вуҷуд надорад. гузориши Фирдавс Умаров идомабахши ин мавзӯъст. ба хотири истиқболи арзанда аз ҷашни бузурги 35-солагии истиқлолияти давлатӣ бо ибтикори мақомоти иҷроияи ҳокимияти давлатии шаҳри Саравшан дар маркази шаҳр 22 кумитаи маҳалла ва 10 ҷамоати деҳот авҷи корҳои ободонию созандагиҳои ҷашнӣ бо маром идома доранд. самараи созандагиву бунёдкориҳои ҷашнӣ аст ки то имрӯз аз 990 банди нақшачорабинии ҷашнӣ зиёда аз 70% иншооти сатҳи мухталиф, бунёд, таъмиру тармими куллӣ ва мавриди баҳрабардорӣ қарор гирифта, садҳо нафар сокинони бешуғл бо кори доимӣ ва маоши
маоши хуб таъмин гардиданд. баъди эълони солҳои 2022-2026 ҳамчун солҳои рушди босуръати саноат бо иқдоми масъулини мақомоти иҷроияи ҳокимияти давлатии шаҳри Истаравшан ба бунёди як идда коргоҳу корхонаҳои саноатӣ оғоз бахшида шуд. феълан бо дастгирии мақомоти иҷроияи ҳокимияти давлатии шаҳри Истаравшан ва иқдоми бунёдкоронаи соҳибкори маҳаллӣ дар шаҳр корхонаи саноатии ҷамъияти дорои масъулияти маҳдуди хаватак ки ба истеҳсоли оби мадании табиӣ нигаронида шудааст ба фаъолият оғоз кард. тавре қайд гардид, айни ҳол иқтидори истеҳсоли якрӯзаи коргоҳи мазкур 15 000 литр оби нӯшокии табиӣ буда 8 нафар сокини маҳаллӣ бо ҷои кори доимӣ таъмин карда шуданд. боиси тазаккур аст ки корхонаи саноатӣ пас аз таъмиру тармими куллии бинои хароби собиқ муассисаи давлатии нақлиётӣ бо харҷи 2 миллион сомонӣ аз навсозии комил гардида, баъди пурра ба истифода додани иншоот беш аз 30 нафар ашхоси бешуғл соҳиби ҷои кори доимӣ мегарданд. сарвари корхонаи саноатии ҷамъияти дорои масъулияти маҳдуди асри обод соҳибкор Қодир Юсуфзода ҳамроҳи коргарон ки ба истеҳсоли мизу курсиҳои мактабӣ ва ашёи хонагӣ аз қабили ҷиҳози либосмонӣ, таҷҳизоти дарзмолкунӣ ва ғайра машғул ҳастанд, имрӯз аз ҳисоби фоидаи софӣ ба даст омада ҳудуди корхонаро васеъ гардонида истодааст. иншооти бунёдшаванда аз 3 ошона иборат буда, минбаъд дар рушди босуръати саноати шаҳру деҳот ҳиссагузор мегардад. гуфта шуд ки баъди мавриди истифода қарор гирифтани корхонаи саноатӣ боз чандин нафар сокинони бешуғл бо ҷои кору маоши хуб таъмин мегарданд. ҳоло ки дар ҳудуди шаҳри Истаравшан зиёда аз 30 адад сохтмони биноҳои баландошона ҷараён дорад, талабот ба хиштҳои хушсифат зиёд гардида истодааст. дар пайи амалисозии рушди соҳаи саноат ва таъмини биноҳои бисёрошона бо хишти маҳаллӣ, масъулини ҷамъияти дорои масъулияти маҳдуди ҳаёт бо ворид намудани таҷҳизоти муосири хиштбарории хориҷӣ ҳаҷми истеҳсоли маҳсулотро боз ҳам зиёдтар гардонида, талаботи сохтмончиёнро қонеъ мегардонад. таҷҳизоти худкори замонавӣ бо харҷи беш аз 3 миллион сомонӣ аз чин дастрас гардида, айни ҳол иқтидори дар як моҳ беш аз 1.7 миллион дона хишти пухта омода намуданро дорад. ҳамин тавр рафти корҳои созандагиву бунёдкориҳои ҷашнӣ дар бинои 4-ошонаи прокуратураи шаҳрӣ, иншооти 3-ошонаи тибби халқӣ ва бинои 5-ошонаи соҳаи тиб ки ба муолиҷаи бемориҳои саратон нигаронида шудааст, ҷараёни тоза дорад. Фирдавс Умаров, Мазбут Бобозода, Умарҷон Юсуфов, шаҳри Истаравшан, Ахбор. ҷиҳати таҷлили сазовор аз ҷашни 35-солагии истиқлоли давлатӣ дар шаҳри Ҳисор таъмиру навсозӣ ва бунёди зиёда аз 1800 иншоот ба нақша гирифта шудааст ки то ин дам беш аз 62% корҳо анҷом ёфтаанд. гузориши хабарнигорони мо. созандагиҳо ба ифтихори ҷашни бузурги миллии 35-солагии истиқлоли давлатӣ дар марказу деҳоти шаҳри Ҳисор бо азму иродаи ватандӯстиву хештаншиносии сокинон идома дошта, бо назардошти эҳтиёҷоти аҳолӣ иншооти наву замонавӣ дар тамоми соҳаҳои ҳаётан муҳими ҷомеа мавриди баҳрабардорӣ қарор дода мешавад. мувофиқи маълумоти оморӣ ба ҳолати 1 июни соли 2025 аз 1809 иншооти таъиноташон гуногун ки дар доираи нақша чорабиниҳо бахшида ба ин санаи фархонда дар шаҳри Ҳисор ба нақша гирифта шудаанд, 1127 банди он иҷро шудааст ки 62.3%-ро ташкил медиҳад. то имрӯз аз ҳисоби иншоотҳои ба истифода дода шуда 519 ҷойи кории нав таъсис дода шудааст. авҷи корҳои сохтмонӣ дар маркази шаҳр бештар ба назар мерасанд ки аксари иншооти бунёдшаванда барои таъмини аҳолӣ бо манзили зист равона шуда. дар баробари ин биноҳои маъмурӣ, марказҳои фарҳангиву фароғатӣ, боғчаҳои кӯдакон, майдончаҳои варзишӣ ва дигар иншооти маишию хизматрасонӣ сохта мешаванд. айни ҳол дар ҳудуди шаҳраки Ҳисор ва Шарора аз ҷониби 36 ширкати сохтмонӣ дар 32 мавзеъ бунёди биноҳои баландошонаи истиқоматӣ ҷараён доранд ки аз 80 қисм иборат мебошанд. сохтмони биноҳои баландошонаи истиқоматӣ бо ҷойгир намудани марказҳои савдою хизматрасонӣ дар ошёнаҳои аввал, майдончаҳои бозии кӯдакон ва ҷой барои истироҳату фароғати сокинон, инчунин таваққуфгоҳҳо барои нақлиёт ба роҳ монда шудааст. сохтмонҳои рафта истодаи маркази шаҳраки Ҳисор дар доираи талаботи нақшаи генералӣ бо тамом инфрасохтори зарурӣ аз қабили васеъшавии роҳҳо, ҷойи истироҳати калонсолон, бозии кӯдакон, таваққуфгоҳҳои нақлиётӣ, инчунин боғчаҳои кӯдакона амалӣ гашта истодааст. сатҳу сифати корҳои сохтмонӣ доимӣ зери назорати бахши сохтмон ва меъморӣ, инчунин хадамоти назорати давлатии меъмории сохтмонӣ назди кумитаи меъморӣ қарор дода шудааст, ки аз сифати корҳои сохтмонӣ дидан намуда, хулосаҳои зарурӣ ва тавсияҳои минбаъдаро барои иҷрои корҳои сохтмонӣ медиҳанд.
иншоот мувофиқ ба талаботи замони муосири шаҳрсозӣ бунёд гардида дар доираи корҳои сохтмонӣ ороиши намои берунаи биноҳо бо нақшу нигори миллӣ ва ҷойгир намудани шароиту имкониятҳои зист ба аҳолӣ сохта мешаванд. барои анҷом додани корҳои сохтмонӣ дар ин биноҳои баландошона мутахассисони ватанӣ ва коргарони маҳаллӣ ҷалб карда шуданд. корҳои ободониву созандагӣ ба ифтихори ҷашни 35-солагии истиқлоли давлатӣ дар деҳоти шаҳр низ ҷараён доранд. қисмати бештари иншоотҳои ба нақша гирифта шуда ба соҳаҳои иҷтимоӣ аз ҷумла сохтмони муассисаҳои таҳсилоти миёнаи умумӣ ва томактабӣ, марказҳои саломатӣ ва бунгоҳҳои тиббӣ, обтаъминкунӣ, бунёду азнавсозии роҳҳо, кандани чоҳҳои амудӣ, ивази таҷҳизоти барқӣ ва дигар иншооти маишию хизматрасонӣ равона гардида ҷиҳати сифатан ба марҳилаи нав баровардани самтҳои мухталиф ва беҳтар намудани сатҳи зиндагии сокинон пешбинӣ шудааст. мақомоти иҷроияи ҳокимияти давлатии шаҳри Ҳисор дар ҳамкорӣ бо сокинону соҳибкорон ҷиҳати бунёди саривақтии иншооти ба нақша гирифташуда тадбирҳои судманд меандешанд то ҷашни 35-солагии истиқлоли давлатиро бо дастовардҳои назаррас истиқбол гиранд. бунёди роҳи каноргузари маркази ноҳияи Рашки бо мақсади пешгирӣ аз тамбашавии нақлиёт дар масири шоҳроҳи автомобилгарди байналмилалӣ пешбинӣ шудааст. имрӯзҳо корҳои сохтмонӣ дар он аз рӯи нақша ҷараён дорад. эдигули маҳмуд гузориш медиҳад. сохтмони роҳи канорагузари маркази маъмурии ноҳияи Рашт аз қисмати даромадгоҳи шаҳраки Ғарм оғоз гардида, баъдан қатқати дарёи Сурхоб то баромадгоҳи он дар асоси лоиҳаи пешбинишуда ва ба талаботи бехатарӣ ва стандартҳои байналмилалӣ бунёд мегардад. зеро ин қисмати роҳ пайвангари шоҳроҳи автомобилгарди байналмилалии Душанбе, Нуробод, Тоҷикобод-Лағш то сарҳади Ҷумҳурии Қирғизистон буда тавассути он нақлиёти боркашон, молу маҳсулоти хоҷагии халқро ба ноҳияҳои минтақа оварда мерасонад. ин аст ки бо мақсади татбиқи лоиҳа даҳҳо адад техникаҳои гуногун тамғаи роҳсозӣ ҷалб гардида коргарон дар соҳили дарёи Сурхоб ва бунёди таҳкурсии роҳи канорагузар ва деворҳои муҳофизавӣ машғул мебошанд. ба гуфти мутахассисони соҳаи роҳсозӣ амалӣ шудани таҳри пешбинишуда дар соҳили дарёи Сурхоб барои хоҷагии халқи ноҳияи Рашт манфиати зиёди иқтисодӣ меорад. аввалан аз худкунии 30 гектар заминҳои бекорхобидаи соҳили дарё барои бунёди коргоҳу корхонаҳои хурди истеҳсолӣ, пешгирӣ аз тамбашавии нақлиёти боркашону мусофирбар дар шаҳраки Ғарм заминаи воқеӣ мегузорад. коргарони ҷамъияти дорои масъулияташ маҳдуди Сақоват 2005 барои сохтмони роҳи канорагузар масъолаи сохтмонӣ аз қабили плитаҳову дигар таҷҳизоти заруриро бо сифати баланд ҷавобгӯ ба талаботи стандартҳои сохтмонӣ тайёр карда истоданд. ин масъолаи сохтмонӣ асосан барои васлу насби такядевор ва бунёди деворҳои муҳофизавӣ аз баландшавии маҷрои дарё ва дигар офатҳои табиӣ дар шафати роҳи каноравии соҳили дарёи Сурхоб пешбинӣ шудааст. ба гуфти муҳандиси иншоот дар ин майдони сохтмонӣ тамоми масъолаи зарурӣ дар асоси талаботи сифат барои иҷрои корҳои пешбинишуда тайёр карда мешавад ки дар рафти корҳои сохтмонӣ ягон мушкилӣ эҷод нашавад то иншооти ҳаётан муҳим дар муҳлати муайяншуда ба истифода дода шавад. идигули маҳмуд, додарҷони мирзозода барои барномаи ахбор аз ноҳияи Рашт. дар доираи баргузории ярмаркаи байналмилалии савдо сух 2025 дар шаҳри Хуҷанд озмуни ҷумҳуриявии маҳсулот ва хизматрасонии беҳтарин дар ҷумҳурии Тоҷикистон доир карда шуд. тафсилоти бештар дар гузориши Маҳмуд Аҳмадзода ва Дилшод Юсуфӣ. эълони солҳои 2022-2026 солҳои рушди саноат, пешниҳоди имтиёзҳо ба соҳибкорон, ҳунармандон ҷиҳати таъсиси корхонаҳои нави истеҳсолӣ, рушди ҳунармандӣ, беҳтарсозии сатҳи хизматрасонӣ ба он мусоида намуд, ки айни замон дар шаҳру ноҳияҳои вилояти Суғд корхонаҳои саноатӣ зиёда аз 300 номгӯи маҳсулоти саноатӣ истеҳсол менамоянд, ки аксаран воридоти вазкунанда ва содиротӣ мебошанд. аз ҷониби агентии Тоҷикстандарт дар доираи баргузории ярмаркаи байналмилалии савдо суғ 2025 бо мақсади муаррифии маҳсулоти ватанӣ, тақвияти кори истеҳсолкунандагон, беҳтарсозии сифат, даври вилоятии озмуни ҷумҳуриявӣ маҳсулот ва хизматрасонии беҳтарин дар ҷумҳурии Тоҷикистон доир карда шуд.
و استحصال کنندگان امکانیت داشتند که مال و محصولات استحصالی خیش را پیشنهاد و معرفی نمایند. برگزاری آزمون اساساً از معرفی نمودن استحصالاتچیان و خدمترسانی‌های بهترینی که در ولایت سوخت فعالیت می‌کنند، رقابت‌پذیری محصولات استحصال شده، استحصالاتی که واردات وصل کننده میباشند، همین چیزها بسیارتر دیده میشوند. سال از سال کارخانه‌ها حرکت میکنند که برای صادرات نمودن استحصالشان استانداردهای بین‌المللی را جاری مینمایند در کارخانه‌های خود. آزمون سمت‌های محصولات استحصالی صنعتی، هنرهای مردمی و خدمت‌رسانی در سمت سیاحی را فرا می‌گرفت و 24 کارخانه صنعتی تکنیکی، 14 مرکزهای خدمت‌رسانی، 9 ساحه سودا، 24 کارگاه استحصالی خوراکواری، 18 کارگاه‌های هنرمندی، 96 نامگوی محصولات استحصالی وطنی و خدمت‌رسانی را در نمایشگاه بین‌المللی سودا سوق 2025 و نمایندگان شرکت و کارخانه‌های کشورهای خارجی و مهمانان پیشنهاد نمودند. سال 2024 قریب 1 میلیون متر مربع محصولات قالینی صادرات کرده شده بود. این اقدام دوام دارد. جایزه هایی که هست در وقتی ما محصولات خود را معرفی کردن تکیه میکنیم، این شهادت آن را میدهد که صفت محصولات استحصال شونده از طرف مقامات دولتی نظارت کرده میشد و جوابگوی استانداردهای جهانی میباشد. در طول همین 28 سال 11 نمود آب‌های تشنشکن برآورده. من امروز با یک نمود نو پیشنهاد کردیم. آزمون امکان داد که آینده محصولات خودمون رو در دیگر دولت‌های مثلا روسیه، اروپا محصولات خودمون رو پیشنهاد کنیم. ضمن نتیجه‌گیری از آزمون جمهوریوی محصولات و خدمت‌رسانی بهترین در جمهوری تاجیکستان که در مجلسگاه ریاست تاجیکستان در ولایت سوخت صورت گرفت، مسئولین تاکید داشتند که ساحه صنعت در کشور پیشرفت دارد، محصولات وارداتی وصل کننده و صادراتی تولید می‌گردد و هدف برگزاری آزمون معرفی مال و محصولات وطنی، بلند برداشتن صفت، رقابت‌پذیری، زیاد نمودن اقتدار صادراتی میباشد. امروز از رفت آزمون نتیجه گیری شده و استحصال کننده و محصولات بهترین در بخش صنعت، صفت، خدمت‌رسانی، بخش سیاحی، هنرمندی، غالبان معین و با آنها دیپلم تقدیم کرده شد. дар деҳоти баланкӯи сағирдашти ноҳияи Дарвоз сол то сол ҷиҳати таъмини аҳолӣ бо шуғл тадбирҳои зарурӣ амалӣ гардида, дар ин замина иқтидорҳои мавҷуда тақвият меёбад. идомаи мавзӯъ дар гузориши Моҳираи Тоҳир. ноҳияи дурдасти сағирдашт дар замони соҳибистиқлолии мамлакат дар заминаи сиёсати созандаву бунёдкоронаи асосгузори сулҳу ваҳдати миллии пешвои миллат президенти ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон рушди бесобиқа намуда дастовардҳо дар тамоми самтҳо мушоҳида мегарданд. дар асоси эълон гардидани солҳои 2022-2026 ҳамчун солҳои рушди саноат дар ҷумҳурии Тоҷикистон сехи дузандагии Ахтари Меҳр фаъолият дошта. феълан дар ин ҷо 8 нафар ба кор машғул мебошанд. ин сехи дузандагии соли 2016 ифтитоҳ гардида айни ҳол талаботи сокинони ҷамоатро дар самти духтани курпаву болишт ва либосҳои занона қонеъ месозад. таъсиси корхонаи дузандагии Ахтари Меҳр тӯҳфаи арзишманди пешвои миллат президенти ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон барои сокинон ва занони хонашини ҷамоати деҳоти сағирдашт унвон гардида дар таъмини ҷойҳои корӣ нақши муассир дорад. дар ин ҷо ҳамчунин як соли охир адрасбофӣ низ ба роҳ гузошта шуда. ният доранд истеҳсолотро васеътар сохта бо нувони дигарро ба кор ҷалб созанд. ваҳдати миллӣ аз дастовардҳои бузурги даврони соҳибистиқлолии мамлакат буда васоили муҳими иттиҳоду сарҷамъии сокинон, рушди бесобиқаи тамоми самту соҳаҳои хоҷагии халқ ва обрӯю нуфузи Тоҷикистони соҳибистиқлол дар арсаи ҷаҳон гардидааст. ба ин хотир имрӯзҳо дар иdoraу ташкилот ва муассисаву корхонаҳои мамлакат чорабиниҳои тантанавӣ баргузор гардида истодааст. гузориши ҳамкорони мо.
устувории мо дар ваҳдат аст. таҳти ҳамин унвон имрӯз бо ибтикори кумитаи иҷроияи ҳизби халқи демократии тоҷикистон дар ноҳияи синои шаҳри душанбе ҳамоиши тантанавӣ баргузор шуд. дар чорабини олимону тарихшиносон ва фаъолони ҷомеаи шаҳрвандӣ аз ҳисоби идораю ташкилот ва муассисаю корхонаҳо иштирок ва суханронӣ намуда андешаҳои хешро дар робита ба аҳамияти ваҳдату ягонагӣ ва сулҳу субот дар кишвар баён намуданд. таъкид гардид ки ваҳдат беҳтарин неъмат, орзую армон таҳкими давлату наҷоти миллат ва умуман ҳастии инсон дар ҳар давру замон аст. гуфта шуд ки ба шарофати соҳиби истиқлолӣ ва ба даст овардани ваҳдати миллӣ мо тавонистем ки ба марҳалаи нави Тоҷикистон гузоштани пойдевори сулҳ, таъмини ваҳдати миллӣ ва дар ин асос ба рӯй овардани фаъолияти соҳаҳои хоҷагии халқи Тоҷикистон ва рушди онҳо оғоз намоем. зикр кардид ки ваҳдати миллӣ пеш аз ҳама барои инсонҳо якдилӣ, барои давлат якпорчагӣ, барои рушди он иттифоқи тамоми шаҳрвандон сарфи назар аз миллат, таҳризии иқтисодии ягона барои ҳамаи қишраҳои ҷомеа манфиатбахшро таъмин намудааст. аз ин рӯ вазифаи ҳар як шахси худшиносу худогоҳ, ватандӯсту ватанпарвар аз он иборат аст ки ваҳдати миллиро чун гаҳвараки бебаҳо ва дастоварди бениҳоят азиз ҳифз намояд ва онро дар радифи дигар муқаддасоти миллиамон пос ва гиромӣ дорад. таъкид шуд дар ҷамомат. дар қисмати дуюми чорабинӣ ба як қатор фаъолон ва ҷавонони ташаббускор тӯҳфаю сипосномаҳо тақдим гардид. дар охир баҳри болидароҳии иштирокдорон барномаи фарҳангӣ дор гардид ки аҳли санъат ҳунари худро дар сатҳи баланд нишон доданд. маҳз ваҳдат аст ки дар қалбҳои тамаддунофар ва сулҳофари мо ин саҳнаи пурнишоту ҳаётбахш маскан гирифтааст ва ба рӯйдоди воқеан таърихӣ ва азму гиромӣ чун ҷон муқаддас табдил ёфтааст. таъкид гардид дар ҳамоиши илмии амалии таҷрибаи сулҳи тоҷикон ва аҳамияти байналмилалии он ки дар Академияи миллии илмҳои Тоҷикистон баргузор гардид. зимнан иброз гардид ки ваҳдати миллӣ пеш аз ҳама ин хиради азалии мардуми худогоҳи ватанпарвар ва саъю талошҳои пешвои миллат буд ки моро ба ин рӯзҳои фараҳу хушу хуррам расонд. ваҳдати миллӣ барои мардуми мо дар баробари истиқлол неъмати бебаҳо ва муқаддас аст. ҳар як тоҷики ватанпарвар бояд ифтихор аз он дошта бошад ки миллати тоҷик таърихан ва табиатан сулҳдӯст, фарҳангпарвар, тамаддунофар ва созандаю бунёдкор мебошад. воқеан ваҳдати миллӣ шукуфоии ватан аст ки имрӯзҳо мардуми озоди кишвар меҳнати софдилонаи худро давом дода ҳаёти хушбахтона гузаронда истодаанд. имрӯз дар Академияи вазорати корҳои дохилии ҷумҳурии Тоҷикистон бо иштироки масъулин ва волидайни курсантон маросими хатмкунандагони соли 2025 баргузор гардид. гузориш дар ин хусус. имрӯз дар майдони сафароии Академияи вазорати корҳои дохилии ҷумҳурии Тоҷикистон бо иштироки намояндагони вазорати корҳои дохилӣ, масъулини академия, меҳмонони собиқадор ва волидайни курсантон маросими хатмкунандагони соли 2025 баргузор гардид. майдони сафароии Академияи вазорати корҳои дохилии ҷумҳурии Тоҷикистон идона оро дода шуда буд. маросим бо садо додани суруди миллии Тоҷикистон оғоз шуда, масъулин зимни баргузории чорабинии тамоми ҳайати шахсии академия бахусус хатмкунандагонро бо ин рӯзи фархунда табрик намуда, аз ғамхориҳои президенти ҷумҳурии Тоҷикистон пешвои миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон нисбати кормандони милитсия ёдовар шуданд. бояд иброз намуд ки бо дастгирии ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон, хосатан президенти ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон тамоми шароити зарурии таълим фароҳам оварда шудааст ва чунин иқдоми роҳбарияти ҳукумати кишвар шароит фароҳам овард ки сатҳу сифати таҳсилот баланд бардошта шавад. милитсия аз нахустин рӯзҳои таъсисёбии худ роҳи душвору сангинро тай намудааст ва имрӯзҳо садҳову ҳазорон кормандони мақомоти корҳои дохилӣ барои мубориза бар зидди ҷинояткорӣ ҷони худро дариғ надоштаанд ва ман ҳам ваъда медиҳам ки дар оянда ба халқу миллати тоҷик ба пешвои муаззами миллат содиқонаву софдилона хизмат намуда ҷони худро баҳри ободӣ ва сулҳу сулоҳи ватан дариғ надорам.
иброз гардид ки вазъияти мураккаби ҷаҳони имрӯза аз тамоми шаҳрвандон тақозо менамоянд ки дар самти ҳимояи ватан, истиқлоли давлатӣ ва рукнҳои муқаддаси он аз ҳарвақта дида зираку ҳушёр бошанд ва масъулияти бештар эҳсос намоянд барои истодагарӣ намудан ба хавфу хатарҳои афзоянда ва таъмини суботу амнияти Тоҷикистон. нақши мақомоти ҳифзи тартиботи ҳуқуқ бахусус кормандони вазорати корҳои дохилии ҷумҳурии Тоҷикистон назаррас аст. тавре президенти ҷумҳурии Тоҷикистон пешвои миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон зимни баромадҳои худ аз шуҷоату мардонагии афсарони шуҷои ватан ки барои таъмини сулҳу субот ва оромии ҷомеа фидокорӣ ва ҷонисорӣ кардаанд ёдовар шуда таъкид менамоянд ки онҳо дар шароити тезутун гардидани вазъияти сиёсиву ҷиноӣ дар мамлакат ҳимояи ватан ва халқу миллатро аз ҳамаи арзишҳо боло дониста барои таъмини ояндаи дурахшон ва зиндагии орому осудаи мардуми тоҷик талошҳои зиёд намуданд. ба майдони сафороӣ парчами академия ворид шуда хатмкунандагон дар вазъи тантанавӣ дипломҳои академия бо нишони сарисинагӣ ва рутбаҳои аввалини лейтенанти калони милитсия ва лейтенанти милитсия сарфароз гардонида шуданд. ҷамъомади мудофиаи ҳудудӣ ва машғулиятҳои омодагии сафарбарӣ маҷмӯи чорабиниҳои ҳарбӣ мебошад ки тибқи нақша чорабиниҳои ситоди генералии қувваҳои мусаллаҳи ҷумҳурии Тоҷикистон ҳамасола дар қаламрави ҷумҳурӣ бо ҷалби шаҳрвандони дар эҳтиёт қарор дошта қувва ва воситаҳои мудофиаи ҳудудии шаҳру ноҳияҳои кишвар ташкилу гузаронида мешавад. ин тадбир дар ҳудуди ноҳияи Данғара баргузор гардид ки сокинон бо омодагии ҳамаҷониба ва рӯҳияи баланди ватандӯстона дар он ширкат намуданд. гузориш аз маркази матбуот ва иттилооти вазорати мудофиа. вобаста ба иҷрои дастуру супоришҳои сарфармондеҳи олии қувваҳои мусаллаҳи ҷумҳурии Тоҷикистон генерали артиш муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон дар самти тақвият бахшидани омодагии захираҳои эҳтиётии кишвар ва дар ин замина таҳкими иқтидори мудофиавии артиши миллии Тоҷикистон сокинони сарбаланду меҳанқарини ноҳияи Данғара якдилона ва бо амри дилу виҷдон дар макони муайян гардида ба ин ҷамъомади ҳарбӣ саф оростанд. масъулини роҳбарикунандаи вазорати мудофиа ва мақомоти иҷроияи ҳокимияти давлатии ноҳияи Данғара аз наздик бо иштирокчиёни ҷамъомаду машғулиятҳои таълимии мазкур вохӯриву суҳбат намуда вобаста ба ҳадафи баргузории ҷамъомат ки он пеш аз ҳама омодабошии ситоди мудофиаи ҳудудии ноҳия қувва ва воситаҳои мудофиаи ҳудудӣ инчунин захираҳои сафарбарии таъин гардида ба қисмҳои ҳарбӣ мебошад ҳолати омодагии шаҳрвандони дар эҳтиёт қарор дошта техникаҳои хоҷагии халқ ва дигар қувваву воситаҳои ба ҷамъомат пешбинӣ гардидаро мавриди санҷиш ва омӯзиши ҳамаҷониба қарор доданд. зимни суҳбати инфиродӣ бо ҳайати шахсии ротаву батальонҳои таълимии сафороста таъкид карда шуд ки ҷиҳати ҳимоя аз марзи муқаддаси ватан ҳифзи арзишҳои милливу давлатӣ дастоварду музаффариятҳои даврони соҳибистиқлолии кишвар ва таъмини ҳаёти орому осуда дар ин сарзамини аҷдодӣ шаҳрвандонро зарур аст ки дар баробари афсарону сарбозони қувваҳои мусаллаҳи мамлакат омодагии ҳамаҷониба дошта бошанд. ҳамеша омода ҳастем бо ҷасорату матонати худ метавонем марзу буми аҷдодони гузаштаи худро аз ҳар гуна хатарҳои имрӯза ҳифз намоем. иштироки фаъолонаи сокинон бори дигар шаҳодат аз он медиҳад ки онҳо ҳамеша баҳри иҷрои вазифаҳои шаҳрвандии хеш дар назди давлат ва мардуми Тоҷикистон бо масъулият ва садоқати ҷавонмардӣ омода ҳастанд. ҳамин тавр ҳайати роҳбарии машқҳои таълимӣ зимни баромад дар назди ҳозирин иброз доштанд ки бо назардошти вазъи имрӯзаи ҷаҳон моро зарур аст ки ҳушёриву зиракиро аз даст надода ба қадри сулҳу субот оромию осудагӣ ва ваҳдати миллии Тоҷикистон ки бо сиёсати хиратмандонаи пешвои миллат президенти ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон ва заҳмати аҳлонаи мардум ба даст омадааст бирасем ва онро чун гавҳараки чашм эҳтиёт кунем. фарзанди ман Сорбонҷони Неъматулло баъди хатми факултати ҳуқуқшиносӣ донишгоҳи миллии Тоҷикистон хизматро дар қисми ҳарбии 13483 қушмиҳои хушкигарди вазорати мудофиаи ҷумҳурии Тоҷикистон адо намуда истодааст ва ногуфта намонад ки фарзанди калониам низ баъди хатми яке аз донишгоҳҳои бонуфузи кишвар хизматро дар қисми ҳарбии 54-53 вазорати корҳои дохилаи ҷумҳурии Тоҷикистон адо намуд. мо ҳамарӯза модарон бояд дар умқу шуури
فرزندان جای نموده باشیم و آماده باشیم که هر لحظه هر ثانیه فرزندان رو به مرز و بوم کشور و حفظ و حمایت وطن اجدادی خویش دعوت نموده باشیم. در برابر هوسمندگردانی پدران و مادران سربازان اینچنین چندی از افسران احتیاطی در قید کمیسریات حربی ناحیه قرار داشته با رتبه‌های نوبتی افسری سرفراز شدند. در ستاد منطقه مدافع حدودی ناحیه دنغره پس از شنیدن گزارش راهبران ساختار و مقامات مسئول جمعیت اوید به وظیفه و عهده‌داری‌ها در سمت مدافع حدودی ضمناً تاکید شد که ما باید از هر وقت دیده بیشتر هوشیار و زیرک باشیم و بهر اجرای وظیفه‌های در این سمت بر عهده داشته دائما با مسئولیت و حس بلند وطن دوستی عمل نماییم. در شهر پنجکند عاقبت آفت طبیعی در کانال‌های خلیفه حسن و فرمتن برطرف کرده می شود. به گفته مسئولان کانال‌های مذکور بر اثر باران کوتاه مدتی پرشدت و آمدن سیل آسیب دیده. همچنین به کشتزارهای حدود جماعت دهات کاسه‌تراش شهر پنجکند ضرر آورده بود. گزارش دلیری بازار. بعد نصف روزی سنه 12 ایون سال جاری بر اثر باران کوتاه مدت پرشدت و آمدن سیل به انشاءات آبیاری و کشتزارهای حدود جماعت دهات کاسه‌تراش شهر پنجکند زیان جدی وارد شد. طبق اطلاع بر اثر بارشات و سیل در کانال خلیفه حسن که توسط آن بیش از 3,500 گکتار زمین‌های کشت و درختان بسیار ساله آبیاری می‌شوند، زیر 20 متر ساحل را آب کنده در چند موضع مجرای آن با قم و شغل بند گردیده. سربند و یک قسمت کانال فرمتن نیز با قم و شغل پر شده مجرای آب بند گردیده است. همچنین سیل به تقریبا 80 گکتار کشت شالی، کارتوشکا، جواری مکه و دیگر زراعت خودروی دهقانی و شخصی حدود جماعت دهات زیان رسانیده است. مقامات اجرایی محلی حکومت دولتی شهر پنجکند برای برطرف نمودن عاقبت آفت طبیعی، تازه نمودن مجرای کانال از خاک و گل و سنگپاره‌ها تدبیرهای فوری اندیشیده. حالا تکنیک مکانیزم‌های اداره دولتی بهداشت زمین و آبیاری حوزه دریای زرافشان و اینچنین تکنیک تجهیزات خودی و کارخانه مشترک زرافشان اینجا سفربر شدند و کار شبانه روزی ادامه دارد. ما تصمیم گرفتیم که برای برطرف سازی آفت طبیعی از تکنیک خود و از تکنیک پراقتداری کارخانه زرافشان استفاده برده آفت طبیعی را برطرف سازیم. ما درک می‌نماییم که حاضر موسم آبدهی است. ما هر چیز زودتر شبانه روزه مهنت کرده هر چیز زودتر به دهقانان آب تولریز را تامین می‌نماییم. حالا در این دو انشاءات مهم آبیاری کارهای برطرف کردن عاقبت آفت طبیعی آغاز گردیده است. همین گونه بعد تازه کردن مجرای کانال، مستحکم نمودن جای ضرر دیده در این موضع کارهای بتونپوش نمودن آن ادامه داده. بعد انجام آن به کانال آب بسته می شود. متخصصان اداره دولتی بهداشت زمین و آبیاری حوزه دریای زرافشان درک می‌نمایند که عین حال موسم آبمانی است و عزم دارند تا هر چیز زودتر کارها را به انجام رسانده ساکنان را با آب خوشصفت پالایزی تامین نمایند. دلیری بازار، شوسین سالیوف، شهر پنجکند، اخبار. در یکی از شهرهای هندوستان پلی که میان سیاحان معروف بود فرو رفت. در نتیجه 2 نفر به هلاکت رسیده، بیش از 30 نفر جراحت برداشتند. طوفان و بارشات از حد زیاد در مکزیک باعث از فعالیت بازماندن چندین کارگاه و کارخانه ها و قطع پروازها در این کشور گردیده است. شرح این و دیگر خبرها از خارج مملکت. در شهر پونه штати مهاراشترای هندوستان یک پلی که میان سیاحان معروف بود فرو ریخت. در پی حادثه 2 نفر به هلاکت رسیده، 32 کس دیگر با جراحت گوناگون به بیمارخانه انتقال داده شدند که طبیبان وضع سلامتی 6 تن آنها را وزنین ارزیابی می‌کنند. طبق اطلاع رسیده پل زمانی که در بالای آن سیاحان قرار داشتند یک بار خراب شده است. پس از فرو ریختن پل جریان دریا چند نفر را برده است. کارمندان خدمات داخلور در رفت کارهای جستجوی نجاتدهی چند نفر را زنده پیدا نمودند. سبب‌های فرو ریختن پل معین نیست. طوفان بارشات در شتات تاپاچولا و چیاپاس مکزیک باعث آبخیزی گردید. در پی بارشات صدها بینای استقامتی و ماموری زیر آب مانده، چند پل و راههای نقلیاتگرد خراب شدند. در نتیجه حرکت همه گونه نقلیات به چند منطقه اهالی‌نشین قطع گردیده است. طغیان آب خطای برق و علاقه را کارناشایان کرده، ساکنان چند منطقه از استفاده نیروی برق محروم ماندند. طوفان به فعالیت فرودگاه‌ها نیز خلل وارد نموده، پرواز هواپیماها به چند خط سیر داخلی قطع گردید.
ҳамчунин обхезӣ ба заминҳои кишоварзӣ низ зарар расонда ҳосили даҳҳо гектар заминҳои киштро нобуд кардааст. барои бартараф намудани оқибатҳои офати табиӣ кормандони хадамоти дахлдор сафарбар карда шуданд. дар қисми ғарбии нигер зимни амалиёти зидди террористӣ кормандони сохторҳои қудрати 13 силоҳ ба даст маҳв карда шуд. Амалиёт пас аз дарёфти маълумоти кумитаи иктишофӣ дар бораи ҳузури ҷангҷӯён дар минтақаи мазкур роҳандозӣ гардид. дар ҷараёни амалиёти густурда кормандони сохторҳои қудратӣ паноҳгоҳи ҷангҷӯёнро аз яроқи вазни ҷангӣ ҳадаф қарор доданд. пас аз хотима ёфтани амалиёти зидди террористӣ хизматчиёни ҳарбӣ аз паноҳгоҳи силоҳбадастон дар ҳаҷми калон яроқ ва муҳимоти ҷангиро ёфт ва мусодира намуданд. ба гуфтаи мақомдорони маҳаллӣ ҷангҷӯён дар ҳамла ба пойгоҳҳои низомиён ва анҷом додани амалҳои террористӣ дар минтақаҳои гуногуни нигер даст доштанд. дар пойтахти Кореяи Ҷанубӣ намоиши байналмилалии роботҳо баргузор гардид. дар он тақрибан 500 ширкате ки ба таҳия ва истеҳсоли дастгоҳҳои дорои унсурҳои зеҳни сунъӣ тахассус доранд ширкат мекунанд. ба меҳмонон доираи васеъи ҳалли мушкилот аз роботҳои ёрдамчиён нигоҳубини пиронсолон пешниҳод карда шуд. ба гуфтаи коршиносон роботҳо метавонанд дар ҳама соҳа одамонро иваз кунанд. ҳамчунин зеҳни сунъӣ дар артиш фаъолона истифода мешавад. роботҳо бо камераҳои сенсорҳои ошкоркунандаи таҷҳизоти тарканда муҷаҳҳаз шудааст. ҳамзамон роботҳо дар баъзе аз ширкатҳои Кореяи Ҷанубӣ ба ҳайси фаррош фаъолият мекунанд. роботҳо қодиранд ки партовҳоро тоза кунанд ва фаршҳоро бишӯянд. дар як соат онҳо метавонанд майдони то 1000 метри мураббаъро тоза кунанд. дар баробари ин механизмҳо аз монеаҳо гузашта дару лифтро мешиносанд. тебқи маълумоти расида ҳудуди 17% аҳолии кишварро синашон аз 65 боло ташкил медиҳанд. ба гуфтаи коршиносон ин роботҳо барои пиронсолон ва маъюбон хеле муфид аст. барои пиронсолон ин дастгоҳи интеллектуалӣ ҳамроҳ ва ҳампарастор аст. он метавонад ҳатто ба мошини ёрии таъҷилӣ занг занад агар ба соҳиби он чизе рӯй диҳад. бар асари тирпаронӣ дар шаҳри Солт Лейк Сити, штати Ютаи Иёлоти Муттаҳидаи Амрико 3 нафар ба ҳалокат расида, 2 каси дигар захмӣ гардиданд. аз рӯи маълумоти расида дар рафти карнавал байни ду гурӯҳи ҷавонон муноқиша сар зада, як нафари онҳо аз яроқ ҷониби одамон оташ кушода, сипас аз маҳалли ҳодиса фирор кардааст. кормандони мақомоти ҳифзи ҳуқуқ дар рафти амалиёти ҷустуҷӯи силоҳбадастро дастгир карданд. оид ба ин ҳодиса парвандаи ҷиноӣ кушода шуда, тафтишот дар ин самт идома дорад. дар атрофи деҳаи Аносули ки он на чандон дур аз пойтахти Юнон шаҳри Афина ҷойгир аз сӯхторӣ беш аз ор ба амал омад, алангаи оташ даҳҳо гектар масоҳати ҷангалро фаро гирифтааст. дар робита ба ин кормандони хадамоти дахлдор бошандагони деҳаро ба ҷойҳои бехавф мекӯчонанд. ба гуфтаи кормандони хадамоти марбута айни ҳол чанд сарчашмаи калони сӯхтори ҷангал хомӯш карда шудааст. дуди ғализи сӯхтори беш аз ор ба минтақаҳои аҳолинишин паҳн гардида сокинонро ба мушкилӣ дучор кардааст. вобаста ба ин аз сокинон дархост карда шудааст ки муваққатан аз ниқобҳои муҳофизатӣ истифода баранд. барои хомӯш намудани сӯхтор кормандони хадамоти оташнишонӣ бо техникаҳои махсус фаъолият доранд. тамошобинони азизу арҷманд, ин буд барномаи иттилооти ахбор. хайр, саломат бошед.